иброҳим раисӣ президенти эрон ва ҳамроҳонаш ба ҳалокат расиданд. наҷотдиҳандагони эронӣ гуфтанд, ки дар пайи суқути чархболи ҳомили иброҳим раисӣ, президенти ин кишвар ва Ҳусайн Амир Абдуллоҳиён, вазири умури хориҷӣ, касе зинда намондааст. дар ин бора мақомоти эронӣ расман хабар доданд. гуфта мешавад, ки мусофирони чархбол иброҳим раисӣ, раиси ҷумҳурии Эрон, Ҳусайн Амир Абдуллоҳиён, вазири умури хориҷа, Малик Раҳматии устондори вилояти Озарбойҷони Шарқӣ, Муҳаммад Али Алҳошим, имоми ҷамоати устони Табрез ва халабонҳо буданд. чархбол рӯзи якшанбе дар кӯҳҳои шимолу ғарбии Эрон дар наздикии марз бо Озарбойҷон ва Туркия бо сабаби номусоидии ҳаво аз ҷумла туману борон суқут кард. раисӣ аз устони Озарбойҷони Шарқии Эрон дар марз бо Озарбойҷон бармегашт, ки дар он ҷо бо Илҳом Алиев, президенти Озарбойҷон, дар маросими ба истифода додани сарбанд дар рудхонаи марзии Аркас ширкат карданд. бояд гуфт, ки фаъолияти раисӣ дар самти хидмати давлатӣ аз соли 1981 замоне оғоз шуд, ки ӯ ба курсии прокурори шаҳри Карач нишаст. ӯ соли 2014 додистони кулли Эрон таъин шуд ва соли 2019 роҳбари ниҳодҳои қазоии ин кишварро бар дӯш дошт. раисӣ дар талоши дуввумини худ раиси ҷумҳурии Эрон шуд. соли 2017 ӯ дар интихоботи президентӣ ба Ҳасани Рӯҳонӣ мағлуб шуд, вале соли 2021 бо гирифтани 72% овозҳо пирӯз гардид. мутобиқи моддаи 131 Қонуни асосии Эрон, дар сурати даргузашти раиси ҷумҳур, салоҳияти ӯ ба ӯҳдаи муовини аввал мегузарад. аз соли 2021 ин мақомро Муҳаммад Мухбири Дизфулӣ бар ӯҳда дорад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар робита ба марги фоҷиавии раиси ҷумҳурии Эрон ба мардуми ин кишвар ҳамдардӣ кард. дар номаҳои арзи тасаллӣ, ки ба унвони раҳбари олии инқилоби ҷумҳурии исломии Эрон Оятуллоҳ Саид Алии Хоманаӣ ва муовини аввали раиси ҷумҳур Муҳаммад Мухбир фиристода шуданд, гуфта шуд, ки хабари даргузашти фоҷиавии раиси ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим раисӣ ва ҳайати ҳамроҳонаш боиси андӯҳи гарони мо ва тамоми мардуми Тоҷикистон гардид. президенти Тоҷикистон дар робита ба ин талафоти бузург ба мардуми дӯсту бародари Эрон, аҳли хонавода ва наздикони фавтидагон ҳамдардӣ ва таsalлияти самимӣ иброз намуда, аз Худованди мутаол барои шаҳидшудагон раҳмату мағфират ва ба мардуми кишвари дӯсти Эрон сабри ҷамил хост. Эмомалӣ Раҳмон гуфт, мардуми Тоҷикистон дар ин лаҳзаҳои ғамангез дар канори Эрон ва мардуми он ҳастанд.